Имрӯз 3 март аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам, дар каноратон салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз. Кӯҳпораи азим барои чанд соат рӯи Душанбе Чаноқро баст, як мошини борбар низ осеби ҷиддӣ дидааст. Дар ҳафтаи истироҳатӣ шаҳрвандони Русия маош мегиранд, аммо муҳоҷирони тоҷик миёни замину ҳаво мондаанд. То рӯз 5 апрел карантин дорем ва қариб ҳамаи мағозаҳо, ҳамаи тарафхонаҳо дар вилояти Амур маҳкам аст. Ва эҳтиёт ними ҳаёт. Ҳарчанд дар Тоҷикистон вируси COVID-19 сабт нашудааст, вале дар кӯчаву хиёбонҳои Душанбе онҳое ки бо ниқоби тиббӣ мегарданд кам нестанд. Туро хай таъкид кардам, ки на чи ҳами маска қати гарде, хай гуфтае намеша. Пешгирӣ да. Дар шоҳрои Душанбе Чаноқ як мошини борбари ҳомили газ зери кӯҳпора мондааст. Ширкати масъули нигоҳубини ин шоҳро АйРС хабар дод, ки кӯҳпораи азим рӯзи гузашта лағжида ҳаракат дар ин масирро барои чанд муддат манъ кард. Дар пайи ин ҳодиса мошини борбар осеби ҷиддӣ дидааст. Хушбахтона ин офат талафоти ҷонӣ дар пай надошт. АйРС мегӯяд, кормандони ин ширкат дар ҳамоҳангӣ бо кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода паёмадҳои онро рафъ намуданд. Шоҳрои Душанбе Чаноқ пойтахти Тоҷикистонро ба шимоли кишвар мепайвандад ва яке аз роҳҳои серрафтуомади кишвар ба шумор меравад. Ҳар сол бар асари фаромадани тарма ва лағжиши кӯҳпораҳо чандин нафар ҳалок шуда, роҳ барои як муддат баста мешавад. Мақомоти Москав эълон карданд, ки барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус сар аз имрӯз дар ин шаҳр маҳдудиятҳои сахт ҷорӣ хоҳад шуд. Рӯзҳои ахир дар пойтахти Русия мавридҳои зиёди гирифторӣ ба COVID-19 сабт шуд ва ин амр мақомотро водор кард, ки чораҳои сахттар ҷорӣ кунанд. Дар дигар манотиқи Русия низ чораҳои шадидтар андешида шудаанд. Пойтахти Русия бо 12 миллион аҳолӣ мизбони ҳазорон муҳоҷири тоҷик низ ҳаст ва чунин маҳдудиятҳо ба кору зиндагии онҳо бетаъсир намемонад. Ҷузъиёт дар гузориши Мирзонабӣ Холиқзод. Бо фармони Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, сокинони пойтахти Русия танҳо иҷозат доранд, ки барои харид аз фурӯшгоҳи маводи ғизоӣ ва дорухона, ниёз ба муолиҷаи тиббии фаврӣ, сайри саг ва андохтани партовҳо ба берун бароянд. Ба онҳое ки бинобар зарурат бояд ба ҷои кор бираванд низ санади хос дода мешавад. Рӯзи якшанбе Маркази мубориза бо буҳрони коронавирус дар Русия иттилоъ дод, ки дар ин кишвар беш аз 1534 мавриди гирифторӣ ба коронавирус сабт шудааст, ки 270 ҳолати он дар 24 соати ахир мебошад. То кунун дар Русия 9 нафар бар асари ин беморӣ ҷон бохтаанд. Бештари ҳолатҳои нави гирифторӣ, 197 маврид, дар шаҳри Москав сабт шудааст. Сар аз 28 март мақомот дар Москав ҳамчунин марказҳои савдо, қаҳвахонаҳо ва паркҳоро ба муддати як ҳафта бастаанд. Мақомоти Москав аз сокинон хостанд, ки дар манзилҳояшон бимонанд. Барои ҳаракати нақлиёти ҷамъиятӣ низ маҳдудиятҳо ҷорӣ шудааст. Ҳамзамон ҳукумати Русия эълон кард, ки сар аз 30 март ба хотири пешгирӣ аз густариши ин беморӣ ба таври муваққатӣ ҳамаи марзҳои худро мебандад. Ин маҳдудиятҳо шомили дипломатҳои Русия ва ронандагони мошинҳои борбар намешавад. Дар минтақаи Сочии Русия барои ҷилавгирӣ аз сирояти коронавирус осоишгоҳи маъруфи лижаронӣ бо номи Красная Поляна ва дари меҳмонсароҳо баста шуд. Ин хонум мегӯяд, аз Москав ва мардуми ниқобпӯши он шаҳр гурехт, то дар Сочи роҳат кунад. Дар Москав ҳама дилгиркунанда аст, ҳама ниқоб пӯшидаанд. Дар ин ҷо касеро бо ниқоб намебинед. Аҷиб аст. Дирӯз чизе рӯй доду моро нимашаб аз меҳмонсаро берун карданд. Путин кадом фармоне содир кардааст? Ин ҷо фазо хуб асту касе хавф надорад. Муҳоҷири кории тоҷик аз Благовещенски Русия наворе фиристода мегӯяд, ки дар он гӯшаи дурдасти Русия низ ҳафтаи равон карантин аст. Мо то рӯзи 5 март, то рӯзи 5 апрел карантин дорем ва қариб ҳамаи мағозаҳо, ҳамаи тарафхонаҳо дар вилояти Амур маҳкам аст. Дар Русия бинобар гуфтаи мақомоти ин кишвар беш аз 1 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунад. Бинобар ҳисоби созмонҳои байналмилалии молӣ, даромади ҳар чаҳорумин хонавода дар Тоҷикистон аз ҳисоби пули интиқолии муҳоҷирон аст. Соли 2019 муҳоҷирон аз Русия ба Тоҷикистон наздики 2 миллиарду 600 миллион доллар фиристоданд, ки ба 33 дарсади маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. Бинандагони азиз, то ин лаҳзаи барнома мо дар бораи лағзиши кӯҳпораи азим дар шоҳрои Душанбе Чаноқ ва чораҳои сахт дар Москав барои пешгирӣ аз коронавирус гузориш додем. Баъди як огаҳӣ барномаро бо матлабҳои дигар пай мегирем. Бо мо бимонед. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Дар пай афзоиши хабарҳо аз густариши коронавирус дар Тоҷикистон, бархе аз корхонаҳои насоҷӣ ба тавлиди ниқобҳои тиббӣ шурӯъ карданд. Мутахассисон мегӯянд, ниқобҳои тиббӣ аз коронавирус ҳифз кардан наметавонанд, вале хатари сироятро кам мекунанд. Ин машваратҳо талаботро ба ниқобҳои тиббӣ дар Тоҷикистон ҳам зиёд кард. Ҳоло дар дорухонаҳои Душанбе ба харидорон ниқобҳои тиббии тавлидоти дохилиро пешниҳод мекунанд. Зарангези Наврӯшо дар ин бора мегӯяд. Пӯшидани ниқоби тиббӣ дар Тоҷикистон мисли кишварҳои гирифтори коронавирус ҳатмӣ нест, аммо шумори афроди ниқобпӯш дар хиёбону муассисаҳо инҷо ҳам зиёд ба мушоҳида мерасад. Онҳо мегӯянд, маъмулан ниқобро дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва маконҳои серодам мепӯшанд. Духтуро ха таъкид карданд, ки чи ҳами маска қати гарде, хай гуфтае намеша, пешгирӣ да. Тақрибан як моҳ ба ин сӯ аксар дорухонаҳои кишварро ниқобҳои тиббие пур кардаанд, ки дар дохил омода мешаванд. Сабаб ҳам камбуди ниқоби тиббии тавлидоти хориҷӣ гуфта мешавад. Масъулини дорухонаи Гарант, ки аз бузургтарин дорухонаҳои умда ва чаканафурӯшии доруворӣ дар Душанбе аст, мегӯянд, талабот ба ниқоби тиббии тавлидоти хориҷӣ дар ҳоли афзоиш аст ва он 2 сомонӣ қимат дорад. Дар маҷмӯъ ду намуд дорем, яъне истеҳсоли ноҳияи Данғара, инаш Ҷумҳурии Хитой, яъне пештар истеҳсол шудааст, аз як қабат иборат аст, матоаш аз як қабат иборат аст. Ин матоаш, яъне агар ҳисоб кунем, се қабат мешавад: як қабат аз ин тараф, як қабат аз ин тараф, байнаш пахта, се қабат, ин як қабат. Талаботи афзоянда ба ниқобҳои тиббӣ дар сояи таҳдидҳои коронавирус дар теъдоде аз дорухонаҳои Душанбе ниқобҳои тиббиро камчин кардааст. Дуконҳои доруфурӯшии хурд ҳатто дар рӯз то 200 адад ниқобҳои тиббӣ мефурӯшанд. Хитоӣ суроғ мекарданд, вақте ки ҳозир нестай, хитоӣ ки нестай, анака тоҷикиро бисёр мепурсанд. Дар доруфурӯшиҳои Душанбе мегӯянд, ниқобҳои тавлиди Чинро қабл аз саросарӣ шудани гирифторӣ ба коронавирус худи чиниҳо бо теъдоди бузург аз Тоҷикистон харида ба Чин бурдаанд. Бино ба тавсияи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ниқоби тиббӣ аз коронавирус ҳифз карда наметавонад, вале он метавонад хатари сироятёбӣ ба вирусро кам кунад. Ҳоло дар Тоҷикистон чанд корхонаи насоҷӣ ба тавлиди ниқобҳои тиббӣ шурӯъ кардаанд. Ба гуфтаи мақомоти Вазорати тандурустӣ, онҳо дар як шабонарӯз аз 5 то 30 ҳазор дона ниқоб тавлид мекунанд. Барои духтани 40 ҳазор ниқоб маскаҳои тиббӣ барои артиши миллӣ мо фармоиш гирифтаем ва матое ки мо барои духтани ниқоб аз он истифода мебарем, маҳсулоти пахтагини истеҳсоли Ҷумҳурии Исломии Покистон мебошад ва то ба имрӯз оиди сифати духти ниқобҳои тиббӣ мо ягон эроде нагирифтем. Мақомот мегӯянд, дар кишвар ягон нафари сироятшуда ба коронавирус ошкор нашудааст. Тибқи иттилои расмӣ, сар аз 1 феврал то 25 март 5460 нафаре, ки аз кишварҳои хориҷ ба Тоҷикистон омаданд, дар беморхонаҳои сироятӣ ва осоишгоҳҳо ба карантин фаро гирифта шуданд. Аз ин шумора 2002 нафар рухсат шуда, ҳоло 3458 нафар дар карантин қарор доранд ва 107 нафарашон шаҳрвандони хориҷиянд. Аз Тоҷикистон меравем ба Ҳиндустон. Бо оғози карантини сеҳафтаина дар Ҳиндустон наворҳои зиёде нашр шуданд, ки афсарони пулиси ин кишвар бо калтаку мушт мардумро ба иҷрои тақозои карантин водор мекунанд. Ахиран аз деҳоти дурдасти вилояти Бенгали ғарбии Ҳиндустон хабар расид, ки муҳоҷирони баргашта аз шаҳрҳоро ба карантини 14 рӯза дар болои дарахтон фиристоданд. Зоҳиран сарвазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ ҳам аз ин ҳол огаҳ аст, ки рӯзи якшанбе аз мардуми камбағали кишвараш маъзарат хост. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Аз замони муаррифии карантини 21 рӯза дар Ҳиндустон, ки 24 март шурӯъ шуд, Муҳоҷирони корӣ аксаран пои пиёда озими зодгоҳҳояшон шудаанд. Нигаронӣ зиёд аст, ки ҳангоми бозгашт 120 миллион муҳоҷири корӣ коронавирус ё худ бемории COVID-19-ро ба ноҳияҳову деҳоти дурдаст мебаранд, ки баръакси нақшаи ҳукумати Ҳиндустон аст. 3 рӯз боз ҳамроҳ бо кӯдаконамон дар роҳ мебошем. Ҷамъан 7 нафар ҳастем. Мушкил зиёд аст. Чаро ҳукумат намемонад ба деҳаамон баргардем? Бесару сомонии рӯзҳои ахир боис шуд, ки рӯзи якшанбе сарвазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ аз мардуми камбағали ин кишвар маъзарат хост. Ҳукумати Ҳиндустон барои рафъи оқибатҳои карантини зидди коронавирус 23 миллиард доллар кӯмак ваъда кардааст. Иқтисоддонҳои байналмилаливу дохилӣ тахмин мекунанд, ки ин миқдор пул барои як кишваре, ки беш аз 1 миллиарду 350 миллион аҳолӣ дорад, кофӣ нест. Мардуми зиёде дар Деҳлии Нав талаб доранд, ки ба онҳо шароити бозгашт ба зодгоҳҳояшон фароҳам оварда шавад. Вале онҳое, ки баргаштаанд, бо мушкилиҳои бештаре мувоҷеҳ мебошанд. Дар як деҳаи вилояти Бенгали Ғарбӣ оилаҳо серфарзанд буда, имкони ташкили карантин барои афроди алоҳидаро надоранд. Аз ин рӯ фаъолони деҳа дар болои дарахтон ҷои хоб ташкил намуда, мардуми баргаштаро ба навбат ба карантини 14 рӯза дар шохаҳои дарахтон мефиристанд. Табибон дастур доданд, ки дар хона бошему худро аз мардум дур нигаҳ дорем. Мо имкон надорем утоқи хосеро барои карантин ихтисос диҳем. Пешвоёни деҳа ба хулосае омаданд, ки мо бояд дар болои дарахтон иқомат кунем. Дар шаҳрҳои Ҳиндустон бошад, шумори муайяни қатораҳои роҳи оҳан ба шифохонаи беморони COVID-19 табдил ёфтааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар ҳоле ки дар Тоҷикистон бештари барқ дар нерӯгоҳҳои обӣ ҳосил мешавад, як олими тоҷик иддао дорад, нерӯгоҳи барқи бодиеро ихтироъ намудааст, ки истифодаи он судовар аст. Ҳоло ин донишманд сармоягузорӣ шудани тарҳашро мунтазир мебошад. Гузориши Орзуи Каримро аз Мумин Аҳмадӣ мешунавем. Ҷумъабой Шамсиддинов дар ин нақшаи роёнаи худ рушди як гӯшаи иқтисоди Тоҷикистонро мебинад. Ин тарҳи нерӯгоҳи барқии бодӣ аст, ки Шамсиддинов дар 6 соли пеш ихтироъ кардааст. Самти шамол аз ин тараф бошад, агар аз ин тараф медарояд, аз боло медарояд. Самти шамол тағйир ёбад, аз ин тараф шамол шавад, агар ин хел медарояд, ин тарафа худаш маҳкам карда, ин хел боло мебарояд. Инам чарха дорад? Ин манани чарх тоб мехӯрад. Баъд як генератор ҳаст, ин пайвастан ҳамин генератора тоб медиҳад. Тавлиди барқ тавассути нерӯгоҳи бодӣ дар кишварҳои пешрафта як усули маъмулӣ аст, вале ин тарҳи ихтироъкори тоҷик, ба гуфтаи худаш, дар шакли нав пешниҳод шудааст. Ки худи шамол роҳи худаша пешша баста истода, боло ба ҳаракат мекунад. Ин ягон автоматик, ягон чизи махсус мекардагӣ нест. Генератори электростанцияи бодии пештараро кадом тараф шамол ҳаракат кунад, ҳамон тараф вай кор мекунад, дигар тараф, дигар самта кор карда наметавонад. Муаллиф мегӯяд, ҳамаи роҳҳои такмил ва афзоиши самараи нерӯгоҳҳои бодӣ ба таври амудӣ даврзананда омӯхта шудааст, аммо нерӯгоҳи уфуқӣ дар амал татбиқ нашудааст. Шамсиддинов барои ин тарҳаш соҳиби нахуст патент аст. Ҳамчунин ихтироашро ташкилоти патентии Авросиё низ пазируфтааст. Ва толибон дар Афғонистон қароргоҳи ноҳияи Юмгон, яке аз ноҳияҳои вилояти Бадахшони ҳаммарз бо Тоҷикистонро ишғол карданд. Аз ин пештар, дар рӯзи 28 март, Саноулло Рӯҳонӣ, сухангӯи пулиси Бадахшон, ба хабарнигори Радиои Озодӣ дар Бадахшон гуфт, ҷанг дар дохили ноҳия идома дорад ва мумкин аст толибон маркази ноҳияро бигиранд. Тафсилотро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед. Бинандагони азиз, ва бо ҳамин мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯз. Ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. То мулоқоти навбатӣ. Бинандагони азиз, шумо метавонед хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Гузоришҳои рӯз ва ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали махсуси мо дар Ютуб гузошта мешавад. Ман субҳи фардо ҳамаи шуморо дар Навиди Бомдодӣ мунтазир мемонам. То фардо, Худо нигаҳдорад. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.